эмомалӣ раҳмон раиси ҷумҳурии тоҷикистон рӯзи 5 ноябр ба Вашингтон, маркази Иёлоти Муттаҳида рафтааст. ӯ ва ҳамтоёнаш аз кишварҳои дигари Осиёи марказӣ рӯзи 6 ноябр дар нишасти 351 ширкат хоҳанд кард. ин қолаб 5 кишвари минтақа ва амрикоро дар бар мегирад ва аз соли 2015 фаъол аст. дар оғоз танҳо вазирони кори хориҷии амрико бо раҳбарони кишварҳои Осиёи марказӣ дидору мулоқот мекарданд. Ҷо Байден, президенти пешини амрико, бори аввал моҳи сентябри соли 2023 бо сарони 5 кишвари Осиёи марказӣ дар қолаби 351 дар Нью-Йорк мулоқот кард. қарор аст ин навбат дидору суҳбати раҳбарони Осиёи марказӣ бо Дональд Трамп, президенти амрико сурат бигирад. созмони дидбони ҳуқуқи башар рӯзи 3 ноябр аз ширкатдорони нишасти президентҳои Осиёи марказӣ ва амрико даъват кард ки дар баробари ҳамкориҳои иқтисодӣ ва амниятӣ ба беҳбуди вазъи ҳуқуқи башар дар ин кишварҳо низ тамаркуз кунад. Иёлоти Муттаҳида ҳар сол дар бахшҳои гуногун садҳо миллион доллар ба кишварҳои Осиёи марказӣ кӯмак мекунад. бо ин вуҷуд Вашингтон дар гузоришҳои солонааш кишварҳои Осиёи марказиро барои поимоли ҳуқуқи башар, маҳдудияти озодии сухан ва озодии дин танқид менамояд. оё интизороти раҳбарони кишварҳои Осиёи марказӣ аз Дональд Трамп чӣ аст ва ҳамин гуна президенти амрико аз раиси ҷумҳурони ин давлатҳо чиро мунтазир мебошад? дар ин бора ман аз ҳамкорам Тоири Сафар ки ин мавзӯъро баррасӣ дошт қабл аз барнома суол кардам. кишварҳои Осиёи марказиро асосан бо захираҳои бузурги нафту гази онҳо мешиносанд, аммо минтақа ҳамчунин маъданҳои дастнохӯрдаи фулӯзоти нодире дорад ки барои амнияти миллии амрико ҳаётӣ ба ҳисоб мераванд. тоҷикистон, ӯзбекистон ва қазоқистону қирғизистону туркманистон умедворанд бо истифода аз маъданҳои нодири худ робитаҳои қавитарро бо амрико ба роҳ мемонанд. мулоқоти рӯзи 6 ноябр пас аз сафари Дональд Трамп ба кишварҳои Осиё ва Оқёнусия сурат мегирад ки дар ҷараёни он ӯ бо Си Ҷинпин, раиси ҷумҳури Чин мулоқот кард. суҳбаташон ҳам дар бораи ҷанги тиҷоратӣ байни Чин ва амрико буд ки қарори Чин дар бораи маҳдуд кардани фурӯши маъданҳои нодири стратегӣ ин ҷангро сахттар кард. занҷираи истихроҷ, коркард ва истеҳсоли маъданҳои нодир дар ҷаҳон асосан дар дасти Чин аст. 70% истихроҷи ин маъданҳо, 90% коркарди он ва истеҳсоли 93% оҳанрабо ҳама дар ҷаҳон дар дасти Чин аст. баъд аз он ки Си Ҷинпин ризоят дод маҳдудияти содироти фулӯзоти нодирро барои 1 сол боз медорад, ҳоло амрико дар пай он шудааст ки ин монополияи Чин дар бозори ҷаҳониро бишканад. ва қавли таҳлилгарон Осиёи марказӣ ҳам дар ин кор саҳм дошта метавонад, чун ҳукуматҳои кишварҳои минтақа муштоқи сармоягузории амрико ҳастанд то тавозуне дар нуфузи Чину Русия пайдо карда ва беш аз ҳад пойбанди ин ҳамсоягони худ нашаванд. соли дигари ман аз ҳамкорам ин буд ки дар иваз Осиёи марказӣ аз ҳукумати Дональд Трамп чӣ мехоҳад? чунин ба назар мерасад ки раҳбарони кишварҳои Осиёи марказӣ фурсатеро ки дар пеш доранд хуб дарк мекунанд. шавкат Мирзиёев, раиси ҷумҳурии Ӯзбекистон, тарҳи 500 миллион долларӣ барои истихроҷи маъданҳои нодирро муаррифӣ кард. қосим ҷомарт Тоқаев, раиси ҷумҳурии Қазоқистон, имсол ба парлумони кишвараш гуфт ки фулӯзоти нодир ба нафти нав табдил меёбанд ва истихроҷи онҳо бояд вазифаи авлавиятнок бошад. аммо бисёре аз майдонҳои маъданҳои нодири дастнохӯрда дар замони шӯравии собиқ дар кишварҳои Осиёи марказӣ арзёбӣ шуданд ва баъд аз он дигар таҳқиқу арзёбии тозаеро ҳам надиданд. масалан, Қазоқистон моҳи апрел эълон кард майдонҳои азимеро ошкор кардааст ки 20 миллион тонна маъдани нодир доранд. ин иттилоъро ҳанӯз ширкатҳои байналмилалӣ баррасӣ мекунанд, вале агар дурустиаш собит шавад, дар он замон Қазоқистон савумин кишвари ҷаҳон мешавад ки пас аз Чин ва Бразилия конҳои азими маъданҳои нодирро дар худ дорад. дар Тоҷикистон ба гуфтаи вазорати умури хориҷӣ захираҳои фаровони металлҳои нодир аз қабили рӯҳ, сурб, висмуд, молибден, волфрам низ ҳастанд. ویلیام کورتنی سفیر سابق آمریکا در قزاقستان و پژوهشگر در مؤسسه راند کارپوریشن و رادیو آزادی گفت که حکومت‌های آسیای مرکزی خواهان گسترش همکاری‌ها با آمریکا در زمینه اکتشاف، استخراج و فروش این فلزات و دیگر معدن‌های نادر هستند، اما به خصوص مشتاق سرمایه آمریکا برای کارکرد این معدن‌ها میباشند. چین از آن جهت در استخراج و کارکرد معدن و متال‌های نادر در جهان دست بالاترین را دارد که پیوسته در این ساحه سرمایه می‌گذاشت و با وجود
آلودگی محیط زیست اجازه میداد کارکرد آن گسترش یابد. بسیاری از کشورهای آسیای مرکزی برای جلب شرکت‌های خارجی جهت استخراج معدن قانون‌های قبول کردند، اما جذب سرمایه‌گذاری آمریکا به ساحه کمتر کردن مانع‌ها برای این سرمایه‌گذاری را طلب می‌کند و این مسئله هم یکی از موضوع‌های بررسی در نشست بوده است. تشکر همکارم طاهر سفر بود که اطراف امیدواری‌های رهبران 5 کشور آسیای مرکزی و از امریکا از همدیگر صحبت می‌کرد.